салом алейкум бинандагони гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Марҷона Шарипова. қувваҳои мусаллаҳ сипари боэътимоди истиқлолии давлатӣ ва арзишҳои миллӣ. Имсол аз таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистони соҳиби истиқлол 32 сол пур мешавад. Бо гузашти ин солҳо артиши миллии Тоҷикистон ба як нерӯи пурқудрату тавоно табдил ёфта, чун сипари боэътимод сулҳу оромӣ, осоиштагии мардум, рушду пешрафт, ҳадафҳои созанда ва амнияту якпорчагии Тоҷикистонро таҳким мебахшад. артиши миллӣ устувору қавӣ буда дорои кадрҳои болаёқат бо донишу малакаи баланди касбӣ ва техникаву таҷҳизоти муосир аст. шарҳи пурраи мавзӯъ дар гузориши Зафар Қаюмзода. дар пойдорӣ ва рушду пешрафти давлату миллат қувваҳои мусаллаҳ нақши муҳим дорад. артиши миллии Тоҷикистон дар муддати 32 сол қобилияти хуби муҳофизатӣ дошта дастоварду музаффариятҳои давлати соҳиби истиқлол ва ҳаёти осоиштаи мардумро ҳимоят менамояд. Тоҷикистон соҳиби артиши қудратманде ҳаст ки корнамои пурифтихор дорад. ҳайати шахсии ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон омоданд бо фидокорӣ ва ҷасорату мардонагӣ чун фарзандони содиқу вафодор ва писарони ватан дар ҳама гуна вазъият якпорчагии Тоҷикистон, оромӣ ва сулҳу суботро дар сартосари мамлакат аз хатару таҳдидҳои замони муосир ҳифз намоянд. имрӯз артиши миллии мо бо тамоми кадрҳои баланд ихтисос таъмин шуданд. ҷавонони мо ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, яъне ба артиши миллӣ хизмат мекунанд. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ дар артиши миллӣ ин қарзи ҳар як ҷавони мо ва ҳар як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки мо ватани худро муҳофизат мекунем. мо ватани худро, амнияти ватани худро нигоҳ медорем. имрӯз ҷавононе ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмат мекунанд, барои онҳо ифтихор аст. ҷавонони мо дар мактабҳои олӣ мехонанд, хоҳиш менамоянд ки дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмат кунанд. барои чӣ? ин имрӯз як намунаи ифтихори миллати тоҷик, ифтихори ҷавонони тоҷик. мо бояд зиракии сиёсии худро аз даст надиҳем. ҳар як ҷавони мо ҳар дақиқа бояд зиракии сиёсии худро аз даст надиҳад ва ҳамавақт барои ҳимояи ватани худ тайёр бошад. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат барои ҳар як ҷавон мояи ифтихору шарафмандӣ буда, барои обутоби ҷисмонию ақлонӣ ва камолоти онҳо чун мактаби маҳорату шуҷоат ба шумор меравад. ҳар як фарди соҳибдили ватан бо шукргузорӣ аз имрӯзи фирӯзи мамлакат дар фазои орому осоиштаи ватан бо хотири ҷамъ зиндагӣ ва рӯзгори худро пеш мебаранд. зеро ба хубӣ эҳсос карданд ки дорои сипари боэътимоде чун қувваҳои мусаллаҳ ва ҷавонмардони ватандӯсту далеру ҷасур мебошанд ки баҳри ҳифзу ҳимояи марзу буми ватан ва ҳар як сокини сарзамин бо баҳои ҷон истоданд. ин аз эҳсоси баланди ватандӯстӣ, худшиносӣ ва донистану ҳифз намудани таърих, фарҳанг, асолат ва ҳуввият ҳамон мебошад. истиқлоли комил ва рушди ҳар як давлат пеш аз ҳама ба таъмини вазъи орому муътадили сиёсӣ ва амнияти ҷомеа иртиботи қавӣ дорад. дар ростои ин амр истиқлолу ваҳдати ҷомеаи мо пояндаву устувор хоҳад буд, зеро артиши миллӣ сохторҳои қудратӣ, захираҳои сафарбарӣ ва умуман шаҳрвандони мо вазифаи муқаддаси худро ки ҳифзи шарафу номуси ҳар фард ва дар маҷмӯъ суботи ҷомеа аст, бо ифтихор ва садоқату вафодорӣ ба Тоҷикистони ободу озод анҷом дода истодаанд. маърифатнокии ҷавонон, ватандӯстии шаҳрвандон хело ҳам боло гирифтааст ва ҷавонон имрӯз бо як ҳисси баланди ватандӯстиву меҳманпарастӣ ва ихлоси ҳамун ҷавонмардиву ғурури миллӣ дар қисмҳои низомӣ хизмати ватан модарро адо намуда истоданд. раванду тамоюли дар ҷаҳон идома дошта таҳдиду хатарҳои ҷиддиро ба амнияти минтақа ва ҷаҳон ба бор овардааст. тавре ки аз фазои расонаҳои ҷаҳон ва равандҳои пурҳасоси сиёсӣ ва геополитикии минтақа бармеояд, имрӯз аз ҷониби нерӯҳои муайян дар минтақа ва ҷаҳон бо истифода аз роҳу воситаҳои харобиовар, аз ҷумла тавассути анҷом додани амалҳои террористиву ифротгароӣ ва тақвият бахшидани фаъолияти гурӯҳҳои ҷиноятпешаи фаромиллӣ, инчунин бо роҳи тавсеаи муборизаҳои иттилоотӣ кӯшиши дахолат намудан ба корҳои дохилии давлатҳои мустақил рӯз ба рӯз густариш ёфта истодааст. чунин вазъият аз ҳар як хизматчии ҳарбӣ иродаи матин, зиракии сиёсӣ, кордонӣ ва садоқату самимият ба халқу ватанро талаб дорад. ин таҳаввулоту вазъиятро имрӯз ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, захираҳои сафарбарӣ ва шаҳрвандон баръало эҳсос намуда, зиракии сиёсиро ҳеҷ гоҳ аз даст намедиҳанд. Зафар Қаюмзода, Баҳодур Қурбонзода, Баҳодур Ҳасанзода, Ахбор.
шаҳри бостонии Кӯлоб давоми солҳои истиқлолии давлатӣ дар ҳама самтҳо ба дастовардҳои бузургу беназир ноил шуда сатҳи некуаҳволии сокинон низ самин аст. баҳри сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатӣ дар шаҳри Кӯлоб тадбирҳои ободониву созандагӣ бо вусъат ҷараён дорад. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. шаҳри бостонии Кӯлоб чун як гӯшаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол имрӯз дар марҳилаи рушду пешрафт қарор дорад. Сокинонаш бо изҳори қаноатмандиву шукргузорӣ аз фазои орому осуда ва ташаббусу дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти маҳаллӣ дар шароити осоиштаи диёр зиндагӣ ва фаъолияти созанда доранд. Дар натиҷаи амалисозии тадбирҳои шоиста давра ба давра ин шаҳри бостонӣ ба худ симои нав гирифта рушди бомароми соҳаҳо ба тадриҷ таъмин гашта истодааст. бо мақсади истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Кӯлоб бунёди 494 иншоот ба нақша гирифта шудааст. аз ин теъдод иншооти бунёдшаванда дар соҳаи маориф 86, тандурустӣ 51, саноат 42, варзиш 19, хизматрасонӣ 51, савдо 42, биноҳои баландошона ва маъмурӣ 38 ва дигар иншоот дар соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ нақшагузорӣ шуда давра ба давра бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. раванди бунёдкориҳо аз ҷониби ширкатҳои гуногуни сохтмонии ватанӣ бо ҷалби мутахассисони варзида ва сокинони маҳаллӣ бо вусъат ҷараён дорад. ин раванд дар таъмини сокинон бо кори доимӣ ва коҳиш ёфтани сатҳи муҳоҷирати меҳнатӣ мусоидат менамояд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб иншоотҳои сохтмонӣ бисёр шидестай мо ба ҷои кори доимӣ таъмин шидем. мо дар ҳамин шаҳри худмон, дар ватани худмон, дар пеши зани фарзандои худмон кор ва фаъолият мекунем. кори фаъолиятмон дар ҳамин дохили шаҳри худмон маошҳои нағз мегирем. мо сохтмончиҳо кӯшиш мекунем ки корҳои худро бо сифати аъло иҷро намоем ва дар ободии ватан саҳмгузор бошем. қомат афрохтани биноҳои гуногуни баландошона дар маркази шаҳр бори дигар ҳусни зоҳирии ин шаҳри бостониро зиннати хоса бахшида, ҳамзамон талаботи сокинонро ҷиҳати дастрасӣ ба хонаҳои хуштару замонавӣ қонеъ мегардонад. тибқи маълумотҳо аз маҷмӯи иншооти бунёдшавандаи ҷашнӣ то кунун 210 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор дода шуда, айни ҳол дар 169 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ бомаром ҷараён доранд. бо вусъат ёфтани бунёдкориҳо ва марҳила ба марҳила мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти гуногунтаъинот, шароити мусоиди фаъолият, имкониятҳои муосири таълиму тарбия ва касбомӯзии наврасону ҷавонон фароҳам гашта истодааст. ҳамаи ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки роҳбари давлат тамоми саъю талоши худа барои некуаҳволии мардуми шарифи Тоҷикистон равона карда истоданд. мо ҷавонон низ аз ҳамаи ин ғамхориҳои роҳбари давлат илҳоми тоза гирифта ва кӯшиш ба он мекунем ки ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ машғул гардем ва барои пешрафти сарзамини аҷдодии худ саҳмгузор бошем. дар самти тозагиву ободониҳои кӯчаву маҳаллаҳои маркази шаҳри Кӯлоб аз ҷониби намояндагони ниҳодҳои дахлдор аз ҷумла корхонаи давлатии фаръии ниҳолпарварӣ ва кабудизоркунӣ мунтазам тадбирҳои муайяну мушаххас роҳандозӣ ва амалӣ карда мешавад, ки дар натиҷа имрӯз ин гӯшаи ватан ба як шаҳри зебову дилоро ва макони писандидаи меҳмонони дохиливу хориҷӣ табдил ёфтааст. дар ин замина баҳри сабзу хӯрамгардонии боғу гулгаштҳо, кӯчаву маҳаллаҳо, шафати роҳҳои мошингард ва дигар муассисаву ташкилотҳо дар мавсими имсола то имрӯз беш аз 4000 бех ниҳолони ҳамешасабзу сояафкан ва 32000 бех гулу бутаҳои ороишӣ шинонида шуда, ин тадбир идома дорад. имрӯз сокинон дар фазои орому сулҳи пойдори ватан ва таъмини шароити арзандаи фаъолият зиндагии осуда доранд. шукронаи истиқлолият мекунем, шукронаи Тоҷикистони тинҷу ором мекунем ки мо мардуми Тоҷикистон дар як фазои тинҷу ором зиндагии осоишта дорем. мо занону модарон кӯшиш мекунем ки сиёсати пешгирифтаи муҳтарам ҷаноби олиро дастгирӣ намуда боз ҳам барои ободу зебо намудани шаҳрамон Тоҷикистони азизам ва инчунин Кӯлоби бостониямон як саҳми арзандаи хешро гузошта бошем. имрӯз тадбирҳои бунёдкориву созандагиҳо дар шаҳри Кӯлоб бо вусъат ҷараён доранд. дар баробари дастгириҳои мунтазами ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ташаббусҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб, сокинону соҳибкорони ватанӣ низ баҳри ободиву осоиштагии ин гӯшаи диёр пайваста саҳмгузорӣ менамоянд. ҳамзамон дар шаҳри Кӯлоб доир бар рушди соҳаи саноат, маорифу тандурустӣ, фарҳанг, сохтмон, роҳу нақлиёт, кишоварзӣ, варзиш ва дигар соҳаҳои муҳими давлатдорӣ заминаи мусоид фароҳам оварда шуда то рафт дастовардҳои зиёд падид омада истодаанд.
дар заминаи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва иҷрои нақшаҳои бунёдкорона ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар қатори дигар минтақаҳои кишвар симои зоҳирии шаҳри Бостонии Кӯлоб низ давра ба давра куллан дигаргун шуда ҳаёти орому осоишта ва зиндагии босаодат барои сокинон таъмин гардидааст. сокинони ин шаҳри бостонӣ дастоварду муваффақиятҳои афзоянда ва музаффариятҳои пай дар пай ноилшударо дар тамоми соҳаҳо самараи истиқлоли давлатӣ дониста бо ҷонибдории комил аз сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат баҳри ояндаи боз ҳам дурахшони ватан бо азму ниятҳои неку созанда якдилона заҳмат кашида истодаанд. Олим Носирзода, Олими Мирзо, Хуршеди Нодирхон, шаҳри Бостонии Кӯлоб, ахбор. дар ноҳияи масҷоҳ бо мақсади тақвияти истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ бо истифода аз имтиёзҳои муқаррарнамудаи ҳукумати мамлакат коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ бунёд мегарданд. Инчунин дар деҳаҳои дур-дасти ноҳия сохтмони муассисаҳои таълимӣ ва кӯдакистонҳо идома доранд. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. имрӯзҳо кӯшишу талоши мардуми ноҳияи масҷоҳ барои истиқболи сазовори ҷашни бузурги 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва татбиқи нақшаи 5-солаи рушди саноат равона гардидааст. корхонаҳои нави саноатӣ ки алҳол сохтмони онҳо бо маром идома дорад, мувофиқ ба талаботи маҳал ба маҳсулоти зарурӣ амалӣ мешавад. бо воситати корҳои сохтмонӣ дар ҳудуди ноҳия талабот ба масолиҳи сохтмонии хушсифат зиёд аст ва бо вуҷуди мавҷуд будани чанд корхонаи истеҳсоли хишт баҳри саривақт бунёд шудани иншоот баъзан хишти сохтмонӣ аз шаҳри хуҷанд ба ноҳияи масҷоҳ дастрас мегардид. талаботи афзояндаро ба назар гирифта аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷаъфар бунёди корхонаи истеҳсоли хишт ба роҳ монда шудааст ки бо мавриди истифода қарор гирифтан иқтидори истеҳсолии корхона то 100 000 дона хишт дар як рӯз ва дар як моҳ то 3 миллион дона хиштро ташкил медиҳад. ҳоло дар рафти иҷрои корҳо 15 нафар бинокорони маҳаллӣ ба кор таъмин шуданд ва сохтмони корхонаи нав вусъат дорад. ташкили фабрикаҳои паррандапарварӣ имкон дод ки воридоти гӯшти парҳезии парранда коҳиш, истеҳсоли худӣ васеъ ба роҳ монда шуда нархи маҳсулоти ғизоӣ мӯътадил нигоҳ дошта шавад. баҳри мутобиқ ба талабот ба роҳ мондани забҳи парранда, банду баст, саркунӣ ва дар шакли нав пешниҳод намудани гӯшти парҳезии парранда дар ноҳияи масҷоҳ коргоҳи забҳ ва банду басти гӯшти парҳезӣ сардхона аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ таъсис ёфтааст. ҳоло раванди васли хатҳои нави технологияи корхона идома дошта бо ба пуррагии мавриди истифода қарор додани коргоҳ 50 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кории доимӣ таъмин мешаванд. дар ҳудуди ноҳияи масҷоҳ мувофиқ ба нақша чорабиниҳои омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд ва таъмиру навсозӣ 735 иншооти таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шуда то ин муддат 73% нақша чорабиниҳо ба пуррагии иҷро ва боз корҳо идома доранд. дар маркази ноҳия шаҳреки Бӯстон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ марказҳои савдои хизматрасонӣ мувофиқ ба сохти меъморӣ анҷом дода мешавад. маркази хизматрасонӣ дуошиёна дар шафати роҳи кӯчаи марказӣ аз тарафи соҳибкор Хоҷамаҳмад Устоев идома дорад ки асосан дар ин ҷо барои пешниҳоди молу маҳсулоти рӯзгор пешбинӣ шудааст ки то ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ мавриди истифода қарор дода 15 нафар сокинон бо ҷои корӣ таъмин мегарданд. баҳри беҳтар намудани сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бо фармоиши идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар назди беморхонаи марказии ноҳияи масҷоҳ бинои иловагии табобатӣ барои 200 кати бистарӣ ва дар маҳаллии деҳқонободи шаҳреки Бӯстон бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ба роҳ монда шудааст. бинои муассиса аз ду ошиёна иборат буда барои фарогирии 480 нафар хонанда ба таълим дар шароити замонавӣ пешбинӣ шудааст. имрӯзҳо 31 нафар бинокорон машғули иҷрои корҳои сохтмонӣ мебошанд. дар баробари сохтмони бинои табобатӣ муассисаи таълимию томактабӣ аз буҷаи давлатӣ сокинони соҳибкорони ноҳияи масҷоҳ ҷиҳати саҳмкгузорӣ дар ободии маҳал азми қавӣ гирифта дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 40 маҳаллии Дилварзин 8 синфхонаи иловагӣ, дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 27 8 синфхонаи иловагӣ ва дар ҷамоати деҳоти Обурдон дар назди кӯдакистони рақами 5 бинои иловагӣ барои фарогирӣ то 180 нафар кӯдакон бунёд мекунанд. бинобар зиёдшавии аҳолӣ шумораи хонандагон айни ҳол 1761 нафар мебошад. бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи масҷоҳ бо мардуми ҳамин маҳал корҳои фаҳмондеҳӣ гузаронида шуд. дар натиҷа сокинон ва соҳибкорони ҳамин маҳал тасмим гирифтанд ки дар назди муассиса 8 синфхонаи иловагӣ бунёд кунанд барои 400 нафар хонандагон.
بنیاد شدن سیمخانه‌های علاوگی امکان فراهم می‌آورد که من بعد مشکلات جای نشست برطرف می‌شود. ноҳияи масҷоҳ ки ҳамчун ноҳияи аграрӣ маҳсуб меёбад бо бунёди корхонаҳои нави саноатӣ қабул ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ ва роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти ниёзи аҳолӣ дар самти саноат низ ба пешрафтон ноил мешавад. ҳоло бо азму иродаи неки сокинону соҳибкорон сохта шудани корхонаҳои нав, иншооти хизматрасонӣ, биноҳои таълимию томактабӣ, шароити таълим, кору хизматрасонӣ беҳтар ва бо ин ҳисоб дар оянда ноҳия боз ҳам рушд мекунад. ҷиҳати сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав 222 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯз 119 иншоот мавриди истифодаи сокинон қарор дода шудааст. гузориши Фаридуни Субҳон ва Садриддини Иброҳим. шурӯъ аз даромадгоҳи ноҳияи шаҳри нав то марказу деҳоти он корҳои созандагиву бунёдкорӣ, сабзу хӯрамгардонӣ ва зебову назарабо намудани кӯчаҳо ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни пуифтихори миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ тадбирҳои ободонӣ вусъати тоза касб намудааст. дар ин раванд бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои ҳамешагии роҳбарияти олии мамлакат аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав нақша чорабиниҳо иборат аз 222 банд тасдиқ гардида ҷиҳати амалӣ намудани он чораҳои муфид андешида мешаванд. ҳоло дар бештар аз 100 иншооти ҷашнӣ корҳои бунёдӣ дар марҳилаҳои гуногун идома дорад. аз ҷумла дар назди беморхонаи марказии ноҳия сохтмони бинои нави таваллудхона ҷараён дорад ки дар муҳлати муайян гардида бо фароҳам овардани тамоми шароити хизматрасонии тиббӣ ба истифода дода мешавад. дар баробари ин дар ду шафати шоҳроҳи Душанбе Турсунзода сохтмони марказҳои савдои хизматрасонӣ бо маром идома дошта шумораи зиёди онҳо аллакай ба истифода дода шудаанд. ҳамзамон ҷиҳати рушди соҳаи сайёҳӣ ва муаррифӣ намудани имкониятҳои мамлакат ба ҷаҳонгардон дар ҳудуди ин шоҳроҳи байналмилалӣ ҳайвоноту паррандагони нодир бо тасвирҳои зебо оро дода шуданд ки диққати касро ба худ ҷалб мекунанд. ба ҳолати имрӯза аз иншоотҳои ба нақша гирифташуда 119 адад сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода шудааст ки 53.6% нақша чорабиниҳоро ташкил медиҳад ва айни замон дар боқимонда корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои ҷашнӣ корҳои сохтмонӣ идома доранд. чароғонкунии кӯчаҳои маркази ноҳия насби шиору овезаҳо бо равшаннамоии атрофи онҳо инчунин ҷойгир намудани мониторҳои таблиғотӣ симои ноҳияро шабона зебову назарабо менамоянд. аз ободиҳои фароҳам гардида истифода бурда сокинону меҳмонони ноҳия дар вақтҳои ба худ мувофиқ дар боғу гулгаштҳо дар фазои тинҷиву осоиштагӣ ва оромиву суботи сартосарии мамлакат истироҳату фароғат мекунанд. ободиву созандагӣ ва пешрафту шукуфоии ҳар як гӯшаи ватан аз сокинони бонангу ори он вобастагӣ дорад. имрӯз сокинону соҳибкорони ноҳияи шаҳри нав дар маркази ноҳия ва деҳоти он иқдом гирифтанд ки пайваста корҳои ободониву созандагиро ба роҳ монанд. аз ҷумла дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмону ба истифода додани як зумра иншоотҳои соҳаи маорифу тандурустӣ, сохтмони роҳу пулҳо ва бунёд намудани марказҳои савдои хизматрасонӣ дар доираи ин ҷашн ба истифода дода мешавад ва имрӯз сокинони ноҳияи шаҳри нав низ баҳри ободии маҳалли зисти худ камари ҳиммат мебанданд. сол то сол соҳаи сохтмон дар ноҳияи шаҳри нав рушд карда ҷиҳати бунёди манзилҳои истиқоматии баландошона дар марказ низ тадбирҳои муассир андешида мешаванд. то ба имрӯз зиёда аз 35 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ ва ноҳиявӣ дошта асфалтпӯш гардид ва айни замон дар маркази ноҳия сохтмони биноҳои бисёррӯшонаи истиқоматӣ бо назардошти марказҳои савдо ва хизматрасонӣ сохтмонашон идома дорад ва мо иншоотҳои ба нақша гирифташударо дар муҳлатҳои муайян гардида мавриди истифода қарор медиҳем ва ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо як шукӯҳу шаомати хоса ва натиҷаҳои назаррас пешвоз мегирем. ҳамаи ин ободониҳо ба он равона карда шудааст ки сатҳу сифати зиндагии сокинон ба тадриҷ боло бурда шуда баҳри бо ҷои кор таъмин намудани аҳолии қобили меҳнат низ коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва марказҳои савдои хизматрасонӣ мавриди истифодаи умум қарор дода мешаванд. ин аст ки масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия саъю кӯшишҳои худро ҷиҳати татбиқи сиёсати созандаву ободкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон равона намуда бо сокинону соҳибкорони хайрхоҳу саховатпеша барои боз ҳам дигаргун намудани симои марказу деҳоти ноҳия ҳамкориҳои пайвастаро ба роҳ мондаанд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи шаҳри нав, Ахбор.
ба муносибати 32-уми солгарди рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон озмуни суруди сарбоз аз рӯи 7 номинатсия баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. ҷавонони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ дар баробари дигар манотиқи кишвар ба хизмати ҳарбӣ камари ҳиммат баста ҳамасола нақшаи даъват дар як рӯз бо сифати баланд ба иҷро расонида мешавад. Барои ҷавонон хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат муҳимтарин мактаби обу тоби ҷисмонӣ ва ҳаётӣ мебошад. маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон сабақи шуҷоату мардонагӣ гирифта муҳофизати хоки поки ватанро меомӯзонанд. хизмат ба ватан ин хизмат ба модар аст, зеро модар ватан ду мафҳуманд ки бо ҳам алоқаманд мебошанд. маҳз сарбозон ҳастанд ки марзу буми кишварро ба таври шабонарӯзӣ муҳофизат намуда ҳаёти осоиштаи сокинонро таъмин менамоянд. озмуни суруди сарбоз аз рӯи 7 номинатсия доир гардид ки дар он беҳтарин ҳаваскорон, беҳтарин хори умумӣ, беҳтарин хониши бадеӣ, беҳтарин суруди яка, беҳтарин саҳначаи ҳаҷвӣ, беҳтарин тақлид ва беҳтарин навозанда аз ҳисоби сарбозони ҷузъу томҳои қаламрави вилоят баромад намуданд. аз ҳунари ҳар як иштирокчӣ маълум гардид ки онҳо баҳри хизмати ватан модар омода ҳастанд. онҳо бо ҳунари худ бори дигар исбот намуданд ки баҳри ватан содиқона хизмат менамоянд. хизмат ба ватан барои онҳо қарзи муқаддаси фарзандӣ ва рисолати мардонагист. маҳз дар қувваҳои мусаллаҳ ҷавонписарон дарси шуҷоату мардонагӣ омӯхта муҳофизат кардани хоки поки ватанро ёд мегиранд. хизмати ҳарбӣ нишонаи равшани эҳсоси ватандӯстӣ, дарки зарурат ва аҳамияти ҳимояи манфиатҳои давлат ва халқи тоҷикистон мебошад. ҳифзи марзу буми кишвар яке аз вазифаҳои муҳимтарини ҳар як сокини мамлакат ба ҳисоб меравад. имрӯз ҷавонони бонангу номуси мо хуб дарк намуданд ки хизмат ба ватан шараф ва номуси ҷавонмардӣ ба ҳисоб меравад. дар фарҷом ғолибон ва иштирокчиёни фаъоли озмун бо ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. сарбозон бори дигар муҳаббати ватанро бо сурудҳои ватандорӣ исбот намуданд. дар вилояти Хатлон бо мақсади рушди футбол дар маҳал ва таҳкими риштаи дӯстӣ байни ҷавонон мусобиқаи футбол бо усули деҳа ба деҳа роҳандозӣ гардид. дар доираи амалӣ намудани ин тадбир аллакай дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Вахш ва ноҳияи дӯстӣ мусобиқаҳо баргузор гардид. гузориши Маҳмадраҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати рушди футбол, мукаммалгардонии инфраструктури соҳа ва таъмини оммавияти варзиш дар вилояти Хатлон барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ва барномаи рушди футбол дар вилояти Хатлон барои солҳои 2022 ва 2026 татбиқ мегардад. дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон ва амалӣ гаштани барномаҳои зикршуда дар шаҳру ноҳияҳои вилоят дар баробари таҷдиду навсозӣ ва бунёди иншооти нави соҳа ҳамзамон барои дар заминаи ташкили чорабиниҳои варзишӣ дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани наврасону ҷавонон тадбирҳои судманд роҳандозӣ карда мешавад. дар вилояти Хатлон тибқи нақшачорабинӣ барои рушди футбол дар деҳот ва таҳкими риштаи дӯстӣ байни ҷавонон бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш вилояти Хатлон мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа баргузор гардид ки дар он дастаҳои гуногун аз шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок варзиданд. мусобиқаи кушоди ноҳиявӣ тибқи нақшаи таҳсилгардаи бахши кор бо ҷавонон варзиши ноҳияи дӯстӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи дӯстӣ дар ҷамоати шаҳраки деҳоти Хуррамдиёр дар деҳаи Кӯҳдоман мусобиқаи футбол ба қисми ниҳоӣ расид. ин мусобиқа як қисм ноҳияҳоро ба ҳам оварда буд ки дар он 32 даста аз ноҳияҳои Рӯдакӣ, Хуросон, Ҷалолиддини Балхӣ, Вахш, Ҷайҳун ва ноҳияи Қубодиён иштирок варзиданд. дар доираи роҳандозӣ гардидани ин тадбир аллакай дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Вахш ва ноҳияи дӯстӣ миёни дастаҳои деҳот мусобиқаи футболи деҳа ба деҳа гузаронида шуд. мавриди зикр аст ки баргузории чунин мусобиқаҳои футбол барои хусусияти оммавӣ пайдо кардани ин намуди варзиш миёни наврасону ҷавонон ва тарбияи ҷисмонӣ мусоидат мекунад. ҳамчунин барои ҳавасмандии иштирокчиён беҳтарин ҳимоятгар, дарвозабон ва футболбози беҳтарин аз ҷониби роҳбарияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ва ташаббускорон қадршиносӣ гардиданд. Маҳмадраҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, вилояти Хатлон, барои барномаи ахбор. нашри навбати барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. саломат бошед.